Ассалому алейкум, бародарони қандонаботум, зинда ва сарбуланд бошен. Ҳозир хостам оиди дарахтҳои павлония як камтар ба шумо суҳбат кунам. Мана ин дарахти павлония соли дуюм аст. Соли дуюм аст. Дарахти павлония соли дуюм аст. Ҳозир мо шуморо технически обрезкаша нишон медиҳем. Мана ин порсол то моҳи хоб октябр бигем мана ин қадар ғалз шуда буд. Диаметрш мана ҳамин қадар диаметр ғалз шуда буд. Ба мо ира бридем. Мана иҷода технически отрез кардем. Технически отрез кардем. Баъд иҷода чанд та навдача буромад. Ин навдачаакоша чиндем, якташа мондем. Ана якташ ҳозир мисол мана калон шуда, якташ калон шуда, бо айрешош бо буромаде, мана айрешош буромаде, ана решош буромаде ки ира бо метонем бигирем пересадка кинем. Ҳозир ин да ки дига биагумус уқадар фоида намекуна. Дар ояндаҳои наздик иншоалло ба амри худо мо ба шумо вай нишон метиҳем. Рост бикавани хел бихат. Ана нитроамафос мисол ба инҳо метиҳем ки чӣ қадар афзоиши баланд шава. Ҳозир хеле манам дига ки қадима қариб 2.5-3 метр шудаги ай. 2.5-3 метр шудаги ай. Иншоалло ба амри худо бо шумо да оиди дарахтҳои павлония, оиди мисол дарахтҳои павлония, оиди чӣ қадар калон мешава. Мисол соли якум чӣ кор кардан дар кор, соли дуюм чӣ кор кардан дар кор, чӣ қадар мисол ёро гирифта мисол айҷа ба дига ҷо пересадка кардан дар кор. Хай суханҳо бисёр ай, суханҳо бениҳоят бисёр ай. Барои ҳамин бародаро ҳозир як чизи дигара ман як чизи дигара ба шумо мефаҳмонам ки ҳамин чилики ман мана вай кардаги оператсия кардагиам. имрӯз албатта рӯзи бозор ай. чӣ қадар уқадар мадам маъқул нашидаест ай. Маъқул нашидаест ай. Ҳамира мегӯм кӯкои ҳамира биканам. Кӯкои ҳамира биканам. Биё аҳмадҷон. Кӯкои ҳамира биканам. Акин ман як ҳирси як кори ами вай дорум да. Коре дорум ки аслан мисол ба як хор задан, ба як пӯчак, ба як чилик камтарак мисол шикастан, ба як ҷо камтар лат хӯрдан аслан ман тан наметувам. Баъд иҷода бисёртар тамошобинам мегӯянд ки бобо ту чӣ хел наворҳое мекунӣ ки ҳатто ҷавоно мисол мебинанд ба ҳамун роҳ нараванд. Шумо албатта ба ин роҳе ки ман мекунам, ба роҳҳои мисол дурни ҳавза саракӣ мезанам, ё ки ягон ҷои баланди ҷаҳиш мекунам, ё ки ягон чӣ қати ҳайвон қати ягон саг қати даранда қати ман мисол даст ба гиребон мешавам. Шумо накунед охи ғайрат надошта бошед. охи гап дар ин ғайрат ай. Бобои мо мегӯянд мана хеле бисёрша мара танқиду маломатам кардан ки бобо ту дурни ҳавза саракӣ зади, ҷавоно мабодо саракӣ бизананд, ғарқ шаванд. охи албатта ҷавонҳо бояд ҷавони тоҷик бояд ҳамин хеле бошад ки ба ҳамаи кор қодир бошад. дар дуруни мегӯянд ки дар дуруни обам, дар дуруни оташам, дар дуруни ҷангам, дар дуруи мисол дар сарҳадам, дар тамоми ҷо бояд тоҷик мардуми мо оши хиша соҳиб бошад. пас корҳои ман мекунам. ҳозир ман инҷо мекунам, мебурам. шумо да чиликтон да як хор заданӣ боша, хор агар бизана духтур мерен. хай ман ҳамин хелам табиатан, ҳамира мегӯм духтур нарам, балниса нарам, ман худам бубурам партом адим як корубору зиндагим шавам. биёр лезвариҷа. лезвар ҳозир ман ҳамин чилика ҳамин бриданша ман ба шумо нишон метам. ҳамин вая мара амбурати амбур хати мекашем мегиремш иншоалло. ма кане бубур амҷа остак ҳамчи риштара бубур, риштара ай бехи гӯшт бубур, шид бест. ана ки риштара брид мисол ана и барги павлонира биқаб хел, барги павлонира биқаб. хоб мо ҳамин риштара ман ҳамин амбури бовиги хати мегирам. ман хел мегирам. бисмиллоҳи раҳмони раҳим мекашам мегирам. кӯка кандам. дар мана ин павлония мондум. хоб бо дигарша мегирем ма. ина ки бобурем бо ҳам меқабам амбури бовигим хати бо меқабам бо ҳам хел мегирам. инам хел мегирам мекашам мегирам ай дуруни гӯшт. бо ҳам дарахти павлония мемонам. бародари қадработу бо мана биё.
бо анаки гӯш кӯ бо инами кука бо мегирам ами амбур хати ами амбури бовиги хатиам хел мекапам хел мекашам хел айдуни гӯшт мекашам мегирам мана дар зери дарахти павлония сета кука канда ма амбур памбура биги дара мана гӯш кинем мана чиликма охи бародаро шумо эрод нагирен ман мумкин ами дастма бизанам ягом тавар кад ягом дост кад ягом чи кати бо бигирим я риштав судан кади бо худам будузум ами хел будузум ман дорам ҳама ҳунара ман мекунам ҳама ҳунара агар шумо тоҷики асил бошен тоҷики тоҷдор бошен тоҷики оши хитона соҳибӣ кинен бояд аи чизо мо натарсем наҳарасем мегӯянд ки як ҷода бо марам гуфтагим ки хайм мисраш шоиро бисёр хуб гуфтагиянд фақат як хатша ман ба шумо ба сами шумо мерасонам ки вақти набард вақти мисол сарҳад вақте ки мисол марз буми худмона мо ҳимоя мекунем як мисра ҳасте ки даст агар аз тан биафтад ҷанг бо дандон кунем ой насли наврас шумо хуб гӯш кунед ки мо ҳам ҷавониро дидагем морам пастию баландиҳои зиндагиро дидагем морам умрон ба як ҷое расидааст мо ҳам сухан карда метонем шумо фақат хоҳиш мекунам гаштаву хоҳиш мекунам ки ой омад 300-400 наворе кардам шумо наметонам блогерои номуҳтарам шумо гапҳои хуба монтаж кинем бимонед суханҳо бисёр аст як ишорае ба шумо кардам дар номи ман ин қадар каналҳо кушодем ин қадар тикток инстаграма кушодем хай кушодем оши бадантон шава як шер мезана дар ҷангал садҳо биё нагум ва ё мехӯранд шумо гапҳои хуби мара бимонед гапҳои гандара лағжишҳоро намонед барое ки мо тоҷик ҳастем мо бояд ҳамдигарро пас назанем биё суханҳо бисёра зиндаву сарбуланд бошед.